ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳату саломат ҳастем. дар ин аввор якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозор омода кардаем ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. навора то охира тамошо кунед, албатта дастгириро фаромӯш намекунем. дар навор яктаи лайка бигзоред ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. саломат ва зинда бошед. ассалому алайкум бародарҷон, ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешам. скидка эълон мекунем барои хинеки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати анхобара зиёд кардан. бародарое ки бефарзанди танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. ман ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан. ва инчунин ман кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Kia Optima barодаро, солаш 2019 Европа, авиои мотораш 2 бензин. хоҳишмандои Kia бисёртар буд. мараман як саломшон мерам, саломшо як тамошо кунем. панҷоҳу се ҳазор пробег дорамагӣ. автомат бор компютер, климат контрол, монитори калон, салон тоза, ман як қафон тамошош кунем. задни камера, нақшон 210,000 сомон мега бо савдо мешавад. номера кара мемонем, занг мезанед, барои шуморо биштар маълумот метавад. ҳамин номери телефон аё 92 712 0036. Toyota Corolla бародаро, хубинакта Corolla 3 бародаро тамошо кунед, 2012 сола. ҳолаташ хубаш. 130,000 мега бо муомилаи хубам дора. 6 мошинаи нав даст ай вагон гирифтагия яка таксишам нав тагия. ӯзи ҳама ҷоша камера мекунем, тамошо кунем, касоеде ки мақбул мешавад занг бизанем, бо якам барои шуморо пул ва маълумот мета. клича наварда хай коробкаш автоматай, мультирул дора, консервшам кор мекуна. ҳама намотош кор дора. ҳамаш қоида, я чихол пол ҳамаш нава. оз як ай пешам мегиримш. балонушам нава. хадавош соза, а? соза хадавош. расход фақат бигай код. ахад мегири такси мезани га. он камин надора. нархши 130 така ира. бо муомилаи хубам дора. ҳам номерои телефон тамоми бака. 888 84 0045. хуб ман номера кара мемонам. ҳолаташ хубай. сасяни хуби хубаш. Corolla 3. چیش سالونش روزاکی خشروه لوکان دورا
اوز یکا مرسدس سچکا باردارو خوب نیکتا ولاتی خوبی خوبش تماشا کنین 2000 ساله ابیومی دو دقیقه الگانس ای تماشا کنین ولاتی بهترین شه 4 توانونش هم نوای краска родной خچای ولاتی خوبی خوبش газ бензина 4 таванон на воз яванҷоша камера мекунам лохтунам дар камера зар мебинем оз як салонша мегирам кузов мотор ҳамаш қойдавия салон кужай тамошо кунен чихолуш ҳамаш наван сечкаи хубай бардорам ҳолаташ беҳтаринай коробкаш автоматай консайнериш яхай лукам дора тамоми навартош кор мекунам автопилот ҳамаш қойдавия аст оз як ай пешам мегирамш дарои электрон автопилот ҳамаш қойдавияй сечка ҳолати хуби хуб ша бардорам ҳолаташ хубай ва нархи чанд гуфтӣ рака 5000 бой тари номилаи хубам дорохна танировкаш 1 солаи ина газша тамошо кунем бардоро чихоло ҳамаш қойдави наван мошинчаи хубай оз як ай тараф ҳам мегирамаш номеро телефон та мемони ака номеро телефон та бигӯ 900 4 07 сечка ҳолати хуби хубиш бардорем дай задаги он чӣ надорад маълума ки мошини тозае астраҷи бардоро хунякта ҳолати хубиш тамошо кунед 99 солаи объёми 1.6 қатия балонуш навай касода ки мақбул мешавад номеро якара мемонам занг бизанед бензини худи ай газ айдаг нест навай вагон я сол чиз мега гирифтагимаш ҳозир салонша мегирам тамошо кунед де электрадора ҳамаи навартош кор мекунад консайнершам кор мекунад коробкаш механикаи салон чанд пул даст наҳай моторша тамошо кунед нархша чанд гуфтӣ рака 50 та бо муомилаам дорам номеро якара мемонам занг бизанӣ қатъи муомилаи хубам мекунам номеро 888 84 00 45 астраҷи касода ки мақбул мешавад хай бо худтон мебинен олача опел хачибек бардоро хубнякта ҳолати хубаш тамошо кунед 97 солаи объёми 1.6 қатъи бензини қолӣ ай соли 2012 камега ядис гаштагия ҳолаташ хубай хай бо худтонам дар камера мебинед оз як салонша мегирам тамошо кунед коробкаш механикае майтафон навартош ҳамаш ҳаст 288 000 пробег дура
اشغالشان نمه حالتش خوبه برادر. نقشه چند گفتی رکه؟ 38,000 با معاملت داره. هم نمره تلفن تا میگه رکه 113 55 0005. خب من نمره رکه را میمونم تماشا کنیم برادر. اوپل خچبک حالتش خوبه. خداوش تو زوخه که یه هم کامبین فقط میگیری هایش